Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 9 августи соли 2021 мебошад. 1000 рубл 153 сомониву 60 дирам ва $100 1132 сомониву 30 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 20 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон 4 сотиқ замин ҷойгир аст дар шаҳраки Расфед. Мактаб, больница, масҷид ҳамаш дар наздикиш аст. Срочно фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 13-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 13 ошёна иборат аст ва ҷойгир аст дар гипрозем. Евра ремонт дорад, медароен зиндагӣ мекунен. Об, свет ҳамавақта, лифт моҳи декабр соз мешавад. мебелошам навай, плитаи гази светӣ ҳамаш навай. хулас нархаш бошад 200 000 сомонӣ мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Саркишти Боло. Як калидо 4 дар хонаи калон-калон 10 сотиқ замин дар пеши дарвоза ҷойгир аст. Ду хонаи дига ҳам мешава ояндада. ҳамом, кухни, яктаи дига хона, ошхона, кимирхона, туалет, оғул, боложда каххона. 2 та боғ дорад, оби гарм дар ҳамом, 2 та магазин дар наздикиш, аптека, мактаб, садикам ҳаст. Нархаш бошад $50 000 мебошад ва чорхонага қатъиам алиш мешавад. Марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пешсара Корхонтеппа, 2.5 сотиқ замин, 3 дар хона, якташ 6 ба 3, дигариш 3.5 ба 4.5 ва сеюмгиш 5.5 ба 3.5. ҷойгир аст дар маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, Бешқапада. баняш 2 ба 3 мебошад, кухниш 3 ба 4, баня кухнӣ дар дарунаш ҳаст. марҳамат, дӯстони гиромӣ, нархаш 230 000 сомонӣ мебошад, бо савдо мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. Духонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 2-ум ошёнаи бинои советӣ. Нархаш 175 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. Дар пеши 16 этажкаи ёвар ҷойгир аст. марҳамат, доми 2 этажка мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат аст. хона коробкаи бе ремонт. ҷойгир аст дар Корвон, рӯ ба рӯи 7 Ахтар. кадоме надонад 7 Ахтар дар куҷояй? ҳами баъди 10-ум дарвозаи Корвон як маркази савдо мебошад. 7 Ахтар номаш. рӯ ба рӯи ҳавайда як 6 блок новостройка сохтаган, агар хато накунам, чанд та фирма. ҳами яке аз ҳамун новостройка мебошад. нархаш 265 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. дом тайёрай, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Яхонага квартира бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар 2-ум ошёнаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар автовокзал, шаҳри Хуҷанд. нархаш 185 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. ремонти нав дорад ва хулас хона дар ҳолати хуб қарор дорад.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд як этажа ҳавлӣ 4 дар хона масоҳати хонаҳош 110 метри квадратӣ мебошад, 6 сотиқ замин дорад. бо ремонтаи хонаҳош ҷойгир аз болои тгу ва имон аз роҳ 750 метр дур мебошад. хона бо тамоми шароит ремонт шудагиай, коридори калон дорад, санузло, баня, бассейнам дорад, рӯи ҳавлӣ стяжка кардагиай, об, свет ҳаст. нархаш 410 000 сомонӣ мебошад ва алишам мешавад. метавонем баъзур вариантотона пешниҳод кунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. духонага квартира бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 12-ум ошунаи бинои новостройка. хона коробка мебошад бе ремонт, ҷойгир аст дар испечак 14, шаҳри душанбе. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 216 000 сомонӣ. алишам мешавад ва савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри турсунзода, пештара регар. духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 9-ум ошунаи бинои новостройка. хона коробка мебошад бе ремонт, дом тайёра метавонед ремонта сар кунед. дар наздикиш газпром, магазин, мактаб, садик, хулас ҳама чи ҳаст. айтрезаҳош раҳа мебинӣ. лифт дорад, ҷойгир аст дар 9-ум микрорайони шаҳри турсунзода. нархаш бошад 155 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав. 3 дар хона, 13 сотиқ замин. хонаҳош бо ремонтаи ҳавлӣ дар деҳаи навободӣ боло ҷойгир аст. ҷамоати шаҳри нав, ноҳияи шаҳри нав. дару тирезаҳои пластикӣ дорад, дарахтони мевадиҳанда, лаби канал мебошад. об, свет проблема нест. замин барои кишту кор дорад. хай албатта 13 сотиқ бениҳоят калонай. нархаш бошад 220 000 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, яххонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар 5-ум ошунаи бинои советӣ. хона бо ремонтай ва ҷойгир аст дар профсоюз. доми 5 ошунаи откритый лестница. мутаассифона ҳамин откритый лестница барои кӯдако камтар хатарнок мебошад, ман фикр мекунам. лекин балкони калон дорад 4x1.75. бо оби гарму хунук таъмин аст, бе обмен ва без кредит. нархаш бошад 230 000 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри норак, яххонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 4-ум ошунаи бинои советӣ. ремонти нав дорад, доми 21 ленина мебошад. нархаш 130 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Тус. 4 дар хона, 5 сотиқ замин бо ремонт. ҳавлии нав мебошад. калидор, ҳаммом ҳама чи ҳаст. ҷойгир аст дар полигон сари роҳда, пмк 6. нархаш бошад 250 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. духонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 1-ум ошунаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона бо ремонтай. қарор аст дар 46-ум микрорайони шаҳри душанбе. хона ҳамага як камодӣ дорад ки дом бивши общежит мебошад. ҳозир частняй, подъездаш общая, дар подъезд 6 хонаяй. дом бо ғишти пухтасохтага, яъне кирпичняй, плашадкаи калон дорад. бозори Султони Кабир аз як тарафаш ва аз дигар тарафаш Саховат. хулас ҷои хуб да, чизош қатияй, стенка, термекси 80 литра, ҳама чиш қатия хулас.
нархаш 215 000 сомонӣ мебошад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзана вормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардед. То боздид барори кор шумода ва бародаро боз якчи мегӯм ки дар навори ояндаи хонаҳои фурӯшӣ як сюрприза интизор бошед.